Аввал бояд гуфтушунид шавада. Бе гуфтушунид ҳече намешавад. Бояд гуфтушунид кунанд, бишинанд, маслиҳат кунанд якдигар қатӣ. Ҷанг қатӣ намешавад ҳечи, кора буд карда намешавад ҷанг қатӣ. Фақат як столи круглый ҳамонану бишинанд, ҳамашон маслиҳат кунанд. Чӣ хел айда мин вечно ҷанга. Ак мо намефаҳмем, ки барои чи ҳамин ҷанг бас намешавад. Мо ҳам мехоҳем, ки ҷанг бас шавад, тенҷӣ шавад, халқи ҳамин тоҷик бираванд, дар ғарибӣ кор кунанд, соҳиби як дандон шаванд. Моро ҳамира мехоҳем, апаҷон. Мо дуо мекунем, ки Худованд ҷанг нашавад. По поводу отношений России и Украины, только переговоры. Вот переговорами, методом можно закончить это все самое, не военными действиями. Як поляи ҷангӣ карда, мақсад техникаҳои худшона санҷидестиян, ба фикри ман. Дига ягон чиа намедонам. Мо мехоҳам, ки ҷанг хотима ёбад, не ки ин аз дасти мо ҳеҷ вай неста.